برادر تویوتا مارزیو سالش 2011 موتور 2.4 بنزینی خالی مقصد 2009 7 8 نیست 2011 ای سالش نگاه کنید دیسکوی заводской ای خود شای деталош خی یا جدا را مقصد کم خروشیدگی واگن گویم نمیشوه بالونش 70-80% میگیم Олати дренш мебине ёкне электропакетай стеникош чихол задаги нест тоза ҳак 14 электропакет блокировкаи даро экран коробка автомат мультирул кондиционерш кор мекунад мақсад нигоҳ кунед 95,000 мегаш бо савдо мешава мақсад номрои акара дар зери навор мемонам занг зане ҳатман савдо мешава 007 07 92 58 нигоҳ кунем бародаро Toyota Boxy солиш 2009 мотор 2 бензини холия документ ҳуҷҷати солона то моҳи декабр тонировкаи 50% дора ҳуҷҷати солона мақсад дора транзит навозих кардаги тайёра нигоҳ кунем мақсад деталоша нигоҳ мекунем ози ҳамаша мақсад свети сафедай мошин чоткияй мақсад 7 одамошай фул шай дар роҳ ҳамаш кнопка катикӯӣ мешава ина 4 диска 4 балон ина стопои қафора нигоҳ мекунем деталоша ина дискош мақсад 7 одамашай барои такси раҳои дур киногия ина 14 электропакет блокировкаи дарро ругровка боковой мультирул экран коробка автомат кондиционерш кор мекунад акай шурат кондиционерш ина кор мекунад ҳуҷҷатҳои солонаш то моҳи декабр тонировка 50% дора чанд сум гуфти ака 95,000 бо муомила дора номрота гап за акай шура 907 203 775 занг зане ҳатман муомила дора ассалому алайкум дӯстони азиз старти бозии нав дар ютуб канали Некрус шоу номи бозӣ BMW қош мешавад дӯстони азиз дар бозӣ 100 призи беҳтарин 4 шоҳҷоиза мошина нигоҳ кунед чӣ хел мошинакҳои базеб мондагем ба 96 таи дига конвертҳои пулӣ нархи чипташам арзон ба ҳама дастрас мешавад 30 сомони тоҷикӣ 250 урусӣ рақамҳои душанбе стив ватсап дар болои навор мебурояд скриншот карда бигирем ки дар давоми навор дига намешавад такрорш мекунам плюс 992 033 324 дар ватсап салом менависӣ маълумоти пурра оиди бозӣ картаи Сбербанк ҳамаи чира равонат мекунем метавонӣ чипта бигирӣ шахсое ки ай душанбе сум равон мекунем пеши ҳамин номро 992 033 324 бизанед сумтон мегзарад чектона дар ватсап роҳӣ кунед ба 30 сомони чипта мегирен шумо чӣ бурд мекунед нигоҳ кунед главни шоҳҷоиза BMW E60 бо тахаллуси BMW қош дӯст. Кунем бародар Opel Astra G Caravan солш 98 сол мотор 1.6 простой бензини холли ҳуҷҷат дора ҳуҷҷат надора навоздих кардаги тайёрай мақсад мошин тайёрай краска кардаги ҳамаш тайёрай ина берунаш ози нигоҳ мекунем баъд мегзарем ба қисми дирнаш мегзарем ози 4 балон 4 диска навай мақсад 100% 90% бигем хато намекунем ина мақсад берунаш астраҷио бисёраш мекафанинам ҷошон мақсад ина созай анаке дранша мебинем дарашуи намешидай да 14 электропакетай ина салонаш коробка автомат клёнка задаги тайёрад мошин тоза ҳакай бензини холияй мошин 1.6 простояй чанд сум гуфти ака
52000 бо муомила дорад. Номро якара да зери навор мемонам, занг занед ҳатман. Не задагӣ пусидагӣ ягон чи надорад. Чизе ки ҷое ки мақсад заводской бад, ҳама ҷоша нишонтон дода мақсад да камера. Номро та гап зака 908 81 87 13 занг занед ҳатман муомила дорад. Куне бародаро Toyota Marzio солиш 2009 бензини холияй мақсад. Ҳуҷҷат солонаш то моҳи сентябр. Мақсад навозих кардагӣ тайёр утилизатсия дорад. Тонировка 50%, ҳуҷҷати солона, 4 баллон, 4 калпак навай. На берунаша нигоҳ мекунем. Стопои қафора нигоҳ мекунем. Мақсад краскашам уқабади нестай мошина. Свети сафед нест. Нигоҳ кунем. Дари қафо электропакет. Мақсад заводской худаш. Электропакет, блокировкаи даро, рублевка боковой надоштай, ина мультирул доштай, экран, коробка автомат. Моторша нигоҳ мекунем. На моторш тоза ҳак чотки мошина зада. Чанд сум гуфти ака? 88000 бо муомила дора. Номро та гап за 554 37 26 мошини заводид кор кардеся бародарон. Нигоҳ кунед. Занг занед ҳатман муомила дорад.